салом дӯстон, дар таътил футболбозон истироҳат мекунанд, вале кори асосиро нафари масъули ҳар як клуб дар ҳамин вақт анҷом медиҳад. маълум шуд ки ливерпулро 11 нафар ки як ҳайати бутун аст дар тобистон тарк мекунанд. аз манчестер сити ҳам 6 кас мерафтааст ки баъзи онҳо моро ҳайрон мекунад. аз аввал номҳои Кансело, Эмерик Лапорт, Гюндаган ва Бернардо Силва мавзӯи трансферӣ буданд. акнун ба сафи онҳо Риад Маҳрез ҳам ҳамроҳ шуд. як нафари дигар ҳам ҳаст ки Кайл Вокер мебошад ва мо хабари алоҳида кардаем эҳтимоли рафтани ӯро. лайки худро дар ин видео гузоред. мо пешниҳоди ҳамаи хабарҳоро оғоз мекунем. дӯстон, имрӯз бозии муҳим барои халқи тоҷик мегузарад. футболбозони мо вомехӯранд бо футболбозони ҳамсояи кишвар Узбекистон. оё шогирдони Пётр Шегирд метавонанд узбекҳоро шикаст диҳанд? тамошои рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Кайл Вокер пас аз требли Манчестер Сити метавонад аз сафи даста биравад. ин хабарро расонаҳои машҳуртарин гуфта истодаанд. футболбози англиз метавонад ба сафи дастаи Бавария пайваст шавад. мюнхениҳо ӯро ба ҳадафи асосии худ табдил доданд ва мехоҳанд ҳарчи зудтар ин трансферро расмӣ кунанд. дар мавриди маблағи гузариши ин футболбоз ягон хабаре нест. то ҳол тарафҳо ба як қарори ниҳоӣ наомадаанд, вале гуфта мешавад ки ин ягон мушкилие нахоҳад дошт. дастҳо бемалол ин тарафи масъаларо ҳал хоҳанд кард. худи футболбози 33 сола муқобили чунин трансфер нест. ӯ дар ҳайати асосии Манчестер Сити акнун мавқеашро аз даст дод. пас аз он ки Гвардиола ба шакли ҷойгиршавӣ бо 3 дифоъгар гузашт, мавқеи Волкер танг шуд. новобаста ба бозиҳои кам дар Лигаи Чемпионҳо, ин футболбоз ба ҳайати рамзии мавсими сипаршудаи мусобиқаи рақами 1 бошгоҳӣ роҳ ёфт. дар Мюнхен дифоъгари босуръатро дар канори рост ҷустуҷӯ доранд. Кайл Вокер беҳтарин вариант барои онҳост. мюнхениҳо намояндаҳои худро аллакай ба назди Вокер фиристоданд, ки айни замон дар ҳайати мунтахаби Англия аст. ПСЖ ҳадафи асосиро барои равзанаи трансферии ҷорӣ маълум кардааст. дастаи шаҳри Париж ба яке аз беҳтаринҳои дастаи Манчестер Сити чашм аъло карда мехоҳад ҳарчи зудтар ин бозингарро ба сафи худ хонад. мо дар бораи Бернардо Силва ҳарф зада истодаем. бозингари мазкур дар муваффақияти дастаи Манчестер Сити дар мавсими 2018 дар Лигаи Чемпионҳо ва ҳам дар Премер-лигаи Англия ва дигар мусобиқаҳо нақши муҳимтарин дошт. ӯ яке аз он футболбозоне аст ки натиҷаҳои даставиро аз омурҳои инфиродӣ баланд медонад. техникаи дидани хуби майдон, зарбаҳои нишонрас, ҳама ин суханҳоро дар бораи футболбози португалӣ гуфта мешавад. агар ӯ танҳо ба натиҷаҳои шахсии худ таваҷҷӯҳ мекард ва дар мадди якум оморҳои инфиродиро мегузошт, бешак бозингари мазкур ҳар сол дар қатори Месси ва Роналдо яке аз номзадон барои туби тилло мешуд. дар системаи Гвардиола ин бозингар тамоми маҳоратҳои худро нишон дода тавонист. аз ҳамин ҷост ки суол ба миён меояд, ба Бернардо рафтан аз Сити чӣ медиҳад? чунон менамояд ки ин танҳо бар зарари ӯ хоҳад буд. он бозие ки футболбози португалӣ дар системаи Гвардиола нишон медиҳад, бо эҳтимоли бузург дар дастҳои дигар онро нишон дода наметавонад. агар Фабрицио Романо дар бораи таваҷҷӯҳи ПСЖ ба ин футболбоз гӯяд, пас масъала воқеан ҳам ҷиддӣ будааст. Ман Сити албатта хоҳиши Силваро ба назар мегирад агар ӯ ба қарори рафтан аз даста ояд, аммо пули калонро аз ПСЖ талаб мекунад. Федерико Кьеза мехоҳад аз ҳисоби Ювентус киссаҳои худро пур кунад. айни замон футболбози номбурда дар сафи туриниҳо дар як сол 5 миллион мегирад, вале ин пул барои ӯ хеле камӣ мекунад. Кьеза аз Ювентус талаб дорад ки ба ӯ дар як сол 8 миллион евро маош бидиҳанд. туриниҳо ин маблағро зиёд ҳисоб мекунанд ва намехоҳанд ба Кьеза чунин миқдор маблағро бидиҳанд. ба пиндошти онҳо сатҳи Кьеза ба чунин маош намеарзад. аз ин лиҳоз масъалаи фурӯхтани футболбози итолиёвӣ дар Ювентус ба мавзӯи асосӣ табдил меёбад. бозингари мазкур бо сабаби осеби ҷиддӣ дар мавсими 2018 хеле кам бозӣ кард. ба ҳар сурат дар бозиҳое ки ин футболбоз ба майдон омад, тавонист 4 гол зада, 6 ассистам кунад. аммо ба ҳар сурат агар мо фикр кунем, воқеан ҳам айни замон бозингари 25 сола дар он ҳолате нест ки аз даста пули бештар талаб кунад. ӯ пас аз осеб дар сатҳи паст қарор дорад ва то ҳол ба формаи беҳтаринаш барнагаштааст. агар гапҳои Кьеза ва Ювентус баробар набошанд, пас дастаи Бавария омода аст ки бозингари итолиёвиро ба сафи худ хонад. ҳамчунин дастаҳои Премер-лигаи Англия ҳам ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ доранд.
дӯстон, мавсими нав ба наздикӣ оғоз мегардад ва ин маънои онро дорад ки ҳар як даста бо формаи нави худ чемпионатро оғоз мекунад. Агар хоҳем ки футболкаи дастаи дӯстдоштаи худро дар тан дошта бошед, то метавонед аз интернет-магазини Gol Shop истифода баред. Сифати футболкаҳо дар ин магазин дар дараҷаи олӣ аст ва дар он ҷо футболкаи томи бозингаронро ёфта метавонед. Барои харид кардан ба ссилкаи описания даромада футболкаи дастаи дӯстдоштаи худро интихоб намоед ва ҳамчунин агар дар вақти харид промокоди ман Гаюровро истифода баред, то 10% ба шумо скидка мешавад. Агар дар вақти харид кардан мушкилӣ сар занад, озодона ба ман нависед ва ҳалли онро пайдо месозем. Арабистони Саудӣ иштиҳои худро паст кардани нест. Чанде пеш расман маълум шуд ки Стивен Джерард сармураббии дастаи Ал-Иттифоқ таъин гардааст. Мутахассиси англис мехоҳад дар чемпионати Арабистони Саудӣ таҳввулоти ҷиддӣ ба миён орад. Онҳо аз Джерард пурсон шуданд ки барои ӯ кадом бозингарон лозим ҳастанд то роҳбарияти даста ба масъалаи ҷалби онҳо машғул шаванд. Дар ҷавоб Стиви Ҷи 3 нафарро ишора кардааст: Роберто Фирминио, Садио Мане ва Филиппи Каутиньо. Ҳар се ин бозингар қаблан дар Ливерпул буданд, вале акнун пароканда дар ҳар ҷоянд. Мане дар Бавария бо ҳама 1-1 мезанад. Каутиньо дар Астон Вилла дар мавсими гузашта гӯё умуман набуд. ӯ танҳо курсиҳои эҳтиётиро гарм мекард. Фирмино бошад дар бозии охирини худ дар ҳайати Ливерпул гол зада ба ашк дар чашмон дастаи Мерсайдиро тарк кард. ҳар се ин агар дар як ҷо ҷамъ шаванд, метавонанд хати ҳамларо хеле қавӣ намоянд. сатҳи онҳо шояд барои Аврупо паст шудааст, аммо дар Арабистон метавонанд мисли солҳои ҷаҳонӣ парвоз кунанд. Ал-Иттифоқ аввал сармураббии аврупоӣ овард ва бо хоҳиши ӯ акнун футболбозонро ҷамъ мекунад, аммо Ҷерардам ҳанӯз худро ба ҳайси мураббӣ дар сатҳи зарурӣ нишон надодааст. Дар Саудӣ ин муҳимам нест. Ҳамаи мо медонем ки мардум он ҷо барои пулкоркунӣ мераванд. Номи баланд дошта бошанд шуд. Реал Мадрид пас аз овардани Ҷуд Беллингем акнун мехоҳад аз Боруссия Дормунд боз як футболбози дигарро бихарад. Ин бозингари ҷавон Карим Адиями аст. Дар Реал бояд як нафар бо номи Карим бошад. Мадридиё дар ҳамла футболбози тезсуръатро ҷустуҷӯ доранд. Адиями ба ин ҳама мосту мутобиқ меояд. ӯ дар мавсими 28-даи Бундеслига дар яке аз бозиҳо суръати худро то 36,7 км/соат баланд кард, ки ин рекорди чемпионат шуд. Дар баробари суръати тез Адиями ҳамчунин техникаи хуб дорад. ӯ хеле ҷавон буда, ҳамагӣ 21 сол дорад. Боруссия Дормунд барои фурӯхтани ин футболбоз омода аст, вале онҳо аз Мадрид пули калон талаб доранд. Дормундиён нархи Каримро зиёда аз 80 миллион евро мешуморанд. Агар ба Реал ин маблағ зиёдӣ кунад, пас аз Париж омода ҳастанд ки барои Адиями ҳатто 90 миллионро ҳам пардохт намоянд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.